салом дӯстон, имрӯз мо дар барномаи навбати асрори филмофарӣ аз 56-мин филми тасвирӣ пурраметражаи ширкати филмбарории Walt Disney Animation Studios ҳарф мезанем. Моана ҳамин гуна ном гирифта филми тасвирии мазкур, ки 23 ноябри соли 2016 дар тамоми кинотеатрҳои Амрико ба намоиш гузошта шуд. Филми мазкур он гуна сохта шудааст, ки табиат, баҳр, офтоб ва умуман фазои онро аз воқеӣ фарқ намекунид. чӣ гуна ба таҳиягарон имкон даст додааст то моро бо ин филми тасвирӣ ба ҳайрат биёранд? сири ин ҳама дар чист? Агар омода бошед, рафтем. Мне люди должны сказать спасибо за песок и солнце свет, что водится рыба в море синем. Наверное, я не знаю слова «нет». ширкати Дисней бори дигар бо пешниҳоди филми тасвирии Моана аз муваффақияти худ хабар дод. Дидани ин филми тасвирӣ ҳамагонро орзу буд. ҳаводорони тамоми дунё аз рӯзи аввали ҷой додани ролики таблиғотии он дар шабакаи умумиҷаҳонии интернет бесаброна намоишашро дар кинотеатрҳо интизор буданд. дар тоҷикистон низ ҳаводорони филми аниматсиони мазкур кам нестанд. ин буд ки мо тасмим гирифтем баҳри бинандаи завқманди телевизиони синамо таи чанд дақиқа аз чӣ гуна рӯйкор оварданаш ҳарф бизанем. дар идома муҳтавои хати сюжет, боздид аз ҷазираҳои воқеӣ, истеҳсол, персонажҳо, дубляжи асл, дубляжи русӣ, тавлиди сурудҳо, нофаҳмиҳо, далелҳои ҳайратовар, нахуст намоиш ва рақси зебои Моана дар иҷрои Кравалхо. шуморо дар ин барнома интизор аст. дур наравед. 107 дақиқаи хастанашавандаву фаромӯшнашаванда, пур аз эҳсосу садоқат ва 107 дақиқаи бо муҳаббат таҳия шудаи филми тасвирии Моана барои ҳамешагӣ дар дилу ёди дӯстдорони синамо боқӣ хоҳад монд. жанри филм саргузаштӣ, тахайюлӣ, мусиқӣ ва мазҳакавӣ буда дар кори синамофарони Амрико бо харҷи $150 миллион амрикоӣ таҳия ва соли 2016 пешниҳоди бинандаҳо гардонида шуд. коргардонӣ ва муаллифи онро Рон Кламентс ва Ҷон Маскер ба уҳда дошта, продюсерон Осен Шумер ва Ҷон Лассетер мебошанд. ҳамакнун 5 моҳ мешавад, ки бинандаҳо ба ин филми тасвирӣ дастрасӣ дошта то кунун тавонистанд бо харидорӣ намудани фитаҳои он ба буҷаи филм наздики $600 миллион амрикоӣ даромад биёранд. сюжаи филм ҳамин гуна аст. дар аввал танҳо баҳр буд, яъне тамоми рӯи заминро об иҳота карда буд, то замоне ки модари ҷазираҳо ё худ фариштаи ҳаёт Тефити пайдо мешавад. ба воситаи дили худ, ки қодир буд ба олам зиндагӣ бахшад, ӯ ҷазираҳоро ба вуҷуд меорад. лекин баъзеҳо ба ин ҳама бо чашми бад нигоҳ мекарда гуфтанд. рӯзе Мауи ном ҷанговари дили Тефитаро рабуда, баъдан табиат аз ихтиёри худ берун мешавад ва тирагӣ ба замин фуруд меояд. ҳангоми гирӯдорҳо ҳарду ҷониб зарар мебинанд, яъне Мауи чангаки сернокашро, ки имкониятҳои бисёро дора буд, ва фариштаи хашм дилашро дар баҳр гум мекунад. акнун барои дубора барқарор намудани адолат ва ба низом даровардани нофаҳмиҳо қаҳрамоне чун Моана пайдо мешавад. бале, Моана духтараки ҷасуру далер ва нафаре, ки аз кӯдакӣ бисёр ҳам кунҷкову закӣ буд. хуб, маълумоти бештар дар идомаи барнома. Моана аз хурдӣ ба баҳр муҳаббат дошт ва ҳамеша орзу мекард дар он шино намояд. аммо аз чӣ бошад, ки падараш ба ӯ иҷозат намедод? Моана ҳис мекард, ки наздиконаш аз ӯ чизеро пинҳон мекунанд. ин ҳолат то замоне идома ёфт, ки бибиаш сирреро ба ӯ фош месозад. А что там? Ответ на вопрос, который ты все время задаешь. Кем тебе суждено быть? Мы плавали по морям. Мы мореплаватели! Мы мореплаватели! Мы мореплаватели! Мы плавали по морям! А почему перестали? баъд аз оне ки Моана баҳранавард будани қавмаш ва рабудани дили Тефитаро мефаҳмад, қарор медиҳад то ҳамашро мисли аввала барқарор намояд. барои пайдо намудани ҷанговар Мауи ва дили Тефитаро баргардонидан, ӯ ба сафари дуру дарози баҳрӣ мебарояд. дар ин сафар ӯро моҷароҳои ғайри чашмдош ва вохӯрии аҷиб бо чандин персонажҳои дигари филм интизор аст. воқеаҳои филм наздики 2000 сол қабл дар ҷазираҳои қисми ҷанубии уқёнуси Ором сурат мегиранд. Пусти ее ко мне.
барои офаридани филм кинематографистон гурӯҳи иборат аз мутахассисони гуногунро амсоли антрополог, омӯзгорон, олимон, ҳунармандон, мутахассисони соҳаи фарҳанг ва амсоли инҳоро гирд оварда барои омӯхтан ва ё аниқтараш ошноӣ пайдо намудан бо фарҳанг ва расму русуми мардуми дар ҷазираҳои уқёнуси ором омор ба сар бурда ба Фиджи, Самоа, Таити ва Тонга омаданд. В картине Моана мы увидим... дар филми Моана мо ҷазираҳои ҳайратовар ва пур аз ранги уқёнуси оромро мебинем. аҷиб аст ки Моана ба фарҳанги Полинезия вобастагии зиёд дорад. мо дарк намудем ки дидани ин макон бароямон аз манфиат дур нест. аз ин хотир ҳамроҳи коршиносон ба ҷазираҳои уқёнуси ором омадем. бисёр аҷиб аст ки Дисней кор бо мутахассисон ва мардуми гуногуне дар ҷазираҳои мухталиф умр ба сар мебурдаро дар раванди таҳияи филм муҳим мешуморад. мо ба Таити, Морея, Самоа ва Фиджи сафар карда фарҳанг ва расму оини мардуми ҷазираҳоро омӯхтем. мо дар бораи гузаштаҳоямон ки беҳтарин баҳрнавардон буданд қисса кардем. Полинезийцы были народом мореплавателей. полинезиҳо мардуми баҳрнаварданд. агар шумо бо роҳҳои баҳри аҷдодонамон сафар кунед, аз беохир ва шавқовар будани онҳо ба ҳайрат меоед. мо дар Фиджи будем ва бостоншинос Мата заврақҳоеро бароямон нишон дод ки ба воситаи онҳо дар уқёнуси ором саёҳат ва моҳӣ медоштанд. мо бо Сенҷел баҳрнаварде дар яке аз онҳо будем. мо табиатро бисёр қадр мекунем ва он аз об вобастагии зиёд дорад. маҳз баҳр ба замин зиндагӣ мебахшад. ин аст ки ҳеҷ гоҳ баҳрро фаромӯш кардан наметавонем. дарк намудем ки баҳр барои онҳо бисёр қимат дорад. аз ин хотир қарор додем то он яке аз персонажҳои филм бошад. ташаббускори ин иқдом продюсер Ҷон Лассетер буд ки дар мувофиқа бо коргардонҳои филм онро амалӣ намуд. дар муддати 5 соли ба нақшагирӣ аз таҳияи ин филм Клемент ва Маскер ҳамеша дар омӯзиш ва аз худ намудани фолклори мардумӣ буданд. дар идома истеҳсол, персонажҳо, дубляжи асл, дубляжи русӣ, тавлиди сурудҳо, нофаҳмиҳо, далелҳои ҳайратовар, нахуст намоиш ва рақси зебои Моана дар иҷрои Кравалхо. шуморо дар ин барнома интизор аст. дур наравед. аз сабаби оне ки баҳр яке аз персонажҳои филми тасвири мазкур мебошад, таҳиягаронро лозим омад аз ороишоти техникӣ ба таври васеъ истифода намоянд. яъне 80% онро ороишоти компютерӣ ташкил медиҳанд. таҳиягарон бар он назаранд ки бо ин нишондод Моана миёни дигар филмҳои тасвирии ширкати Дисней фарқкунанда аст. масалан дар филми аниматсионии Шаҳри қаҳрамонҳо аз ороишоти техникӣ танҳо 40% истифода бурданд. ҷузъиётҳои компютерӣ дар ин филм то андозае зиёд истифода шуданд ки 5 сол пеш онро умуман рӯйнавор овардан имкон надошт. ҳоло шумо раванди тасвири персонаж Мауиро дида истодаед. тавре мебинед дар аввал онҳо рӯи коғаз хело оддӣ тасвир мешаванд, аммо баъдан дар барномаи махсуси компютерӣ ворид карда шуда ҷузъиётҳои дигар ба он илова ва пурра мешаванд. ба андешаи таҳиягарон дар филмҳои тасвирӣ офаридани моҳи сар аз ҳама кори душвор аст. яъне барои ҳарчи табиӣ баромадани он бояд ҳар як торашро дар алоҳидагӣ тасвир намуд ки ин аз рассон ва ё худ аниматор заҳмати шабонарӯзиро талаб менамояд. ҳоло бошад ҷараёни сохтани кӯҳро тамошо доред. ин усулро на дар ҳама филмҳои тасвирӣ истифода мебаранд. пас аз оне ки созанда макетро омода менамояд, шакли пурраи онро дар компютер ворид намуда, баъдан мувофиқи завқ ва ё талабот кӯҳро ҷудо менамоянд. сипас ранг, сояву равшани офтоб ва шаршараҳоро низ тасвир намуда, абрҳоро низ ҷой медиҳанд. ин амал то якчанд зина такрор ёфта билохир шакли пурраи он омода ва дар филми тасвирӣ ҷой дода мешавад. ҳар як саҳнаи сохташуда дар хонаи махсус тамошо шуда аз назари таҳиягарон гузаронида мешавад. инҷо фикри ҳар як нафар пурсида ва байнобат гирифта мешавад. дар сурати ягон ҷузъиёт нарасидан ва ё баръакс кам кардан онро дарҳол ислоҳ менамоянд. пайдо намудани ҳунармандон барои овоз додан ба персонажҳои филми тасвири мазкур кори осон набуд. билохир онҳо пайдо ва интихоб шуданд. мо ҳоло гуфта наметавонем ки киҳоро толебаландӣ кард, зеро ин ҳама дар идомаи барнома хубтар гуфта шудааст. You'd be a hero. That's what you're all about. Right? Моана шомили рӯйхати филмҳои тасвирӣ аст ки пеш аз сохти персонажҳояш аллакай барои овоз додан ҳунармандонро интихоб карданд. яъне онҳо персонажро надида, ҳолат ва роҳияи онро танҳо ба воситаи сухани рӯи коғаз буда баён мекарданд. So, daughter of the chief, right? I thought you stayed in the village, kissing babies and things.
барои интихоби нафаре ки бояд дар нақши Моана овоз медод, тайяггарон тариқи шабакаи умумии ҷаҳонии интернет озмун эълон карданд. духтарони тамоми дунё ҳунар ва малакаи худро баҳри соҳиб шудан барои овоз додан дар нақши Моана истифода мебурданд. ин раванд наздики 1 сол тӯл кашид то даме ки масъулин эълон карданд ки садои Моана насиби сокини 14-солаи Амрико Аули Кравалхо гардид. ин аввалин қадамҳои Кравалхо дар соҳаи синамо буд. новобаста ба ҳунар ва истеъдоди баландаш дар ҷараёни сабти овоз коргардонҳо ҳамеша ба ӯ кӯмак мерасониданд. ногуфта намонад ки дар сабти сурудҳои филм низ садои ӯро истифода бурданд. барои овоз додан ба персонаж Мауи тайяггарон ҳунарманд Дуэйн Ҷонсонро интихоб намуданд. инчунин Дуэйн Ҷонсон зоҳиран ба ин персонаж монандӣ дорад. новобаста ба ҳунарманди касбӣ будану дар ҷодаи дубляж таҷрибаи бой доштан, коргардонҳо бо ӯ низ дар ҷараёни овоз якҷо тамрин мекарданд. чун Кравалхо сурудҳоро низ дар ин филм Дуэйн Ҷонсон сурудааст. Well, anyway, let me say you're welcome for the wonderful world you know. Hey, it's okay, you're welcome. ҳамин тавр дар нақши Теле Рэйчел Хаус дар образи Туи Темура Моррисон, дар нақши Таматоа Ҷеймин Клемент дар образи Сина Никол Шеризинг ва дигарон овоз доданд. акнун аз дубляжи филм бо забони русӣ ҳарф мезанем. салом, Зинаида Куприянович ҳастам. ман дар нақши қаҳрамони асосии ин филми тасвирӣ Моана овоз додам. Моана из Мотонуи. ман Григорий Сятвинда ҳастам. хушбахтона насибам шуд дар нақши Мауи овоз диҳам. Точнее, Мауи многоликий полубог ветров и морей, герой молодых людей. ман дар нақши Сина модари Моана овоз додам. Я перебил? Извини. ман Денис Кулявер ҳастам. бисёр шудам ки дар нақши Туи падари Моана овоз додам. Продолжай. Вперед. Меня зовут Илья Лагутенко. номи ман Илья Лагутенко аст. ман дар нақши Харчанг овоз додам. Что это у нас здесь? Мариям Мерабова ҳастам. ман дар нақши Тала биби Моана овоз додам. Чудишь. Я деревенская сумасшедшая. Это моя работа. Нет, я не отправлюсь к Тефите с малявкой. Я за крюком. У тебя он есть, а я без крюка не Мауи. Раз ты так, почеши спинку. На бульон. гуфтан мумкин ки коргардонҳои рус дар интихоби ҳунармандон низ хато накарданд, зеро дар кори эшон касбият ба таври аъло дида мешавад. ҳунармандон бар он назаранд ки овоз додан ба персонажҳои филми Моана барояшон ифтихор ва фаромӯшнашаванда аст. Бабуля! Я старалась, бабуль. Я ничего не смогла. бо тарҷумаи забони Зеландияи нав Моана маънии баҳр ва ё уқёнусро дорад. дар ҳоле ки филм гуфта мешавад ки Мауи бо чангаки моҳигирияш офтобро забт карда аз қаҳри баҳр ҷазираҳоро ба берун овардааст. ин ривояти пайдоиши Зеландияи нав мебошад ки аз қадим миёни мардуми он машҳур аст. дар Италия филмро Океана ва қаҳрамони асосиро Ваяна тарҷума намуданд. аз кӯдакӣ то бузург шудан Моана 7 навъи либосро иваз мекунад. дар филм 6000 навъи дарахтону гиёҳҳои гуногунро дидан мумкин аст. дар аввал персонаж Мауи хашмгин ва бемӯй тасвир шуда буд. лекин машварачиҳо аз ҷазираи Таити тавсия доданд ки шакли зоҳири онро ба пуррагӣ дигар намоянд, зеро ин персонаж аз ҷиҳати мусбӣ барояшон бисёр аҳамият дошт. барои тайяггарон тасвири мурғи сода яъне хейхе ва табдил ёфтани Мауи ба уқоб аз ҳама кори мушкил дар сохти филм буд. инчунин хейхе яке аз соддатарин персонажҳо дар таърихи фаъолияти ширкати Дисней мебошад. барои сохтани ахтарони осмон аниматорон бо ситорашиносони касбӣ ҳамкории зич доштанд, зеро барояшон нишон додани мавқеи ҷойгиршави онҳо 2000 сол қабл бисёр муҳим буд. дар иди Хеллоухид кӯдакон либоси махсус бо холкӯбии тани Мауи доштаро ба бар намуда буданд ки ин иқдом сокинони Полинезияро хуш наомад, зеро холкӯбӣ барои онҳо на танҳо аҳамияти орӯшӣ дошт, балки онро танҳо нафарони арзанда ва ҷанговарони ҳирфаӣ имкони ба тан намуданро доштанд. аз ин хотир ҳама либосҳо аз мағозаҳо гирифта ва намояндаҳои ширкат аз сокинони Полинезия узр пурсиданд.
рӯзи аввали намоиш на танҳо барои таҳиягарон, балки барои бинандаҳо ҳам бисёр хотирмон буд. шояд нафароне ки он ҷо буданд ҳеҷ гоҳ он лаҳзаҳоро фаромӯш нахоҳанд кард. шубҳа накунед ки чаро ман ин қадар таъриф мекунам. агар шумо низ маро зоҳир кардед, пас танҳо месазад идомаи барномаро якҷо тамошо кунед. нахуст намоиши филми тасвири Моана аз дигар филмҳои аниматсионӣ тафовути зиёд дошт. саҳни кинотеатр бо шиору навиштаҷот ва рамзҳои филм ороиш дода шуда ба чашми ҳаводорон нур мебахшид. маросим бо суханронии ҳунарманд Дуэйн Ҷонсон оғоз шуда сараввал ҳозиринро барои таваҷҷӯҳ ва ташрифашон сипосгузорӣ намуд. чун суруди ҷанговар Мауи миёни алоқамандон зиёдтар машҳур гардид, тасмим гирифтанд онро бори дигар ба таври зинда пешниҳоди ҳозирӣ намоянд. Hey, what can I say except you're welcome for the wonderful world you know. Hey, hey, it's okay, you're welcome. Well, come to think of it, I gotta go. Hey, it's okay, you're welcome. 'Cause I'm gonna need that boat. Hey, I'm sailing away, you're welcome. 'Cause now we can do everything but float. You're welcome, and thank you. сипас фурсати деринтизору дастнорас барои бинандаҳо фароҳам оварда шуд. яъне ташрифи Аули Кравалхо барояшон бисёр шавқовар буд. Кравалхо ҳангоми баромадан ба саҳна бо рақси зебои Моана ҳамагонро ба ҳайрат овард. ҳамин тавр маросим бо ҳузури ҳунармандони дар нақшҳои овоздода бо шукӯҳ ва хотирмон гузаронида шуд. агар аз дидани он чи ки ҳоло тамошо кардед хушатон омад, пас моро дар барномаҳои баъдӣ ҳамроҳ бошед. рақамҳои телефон барои робита ва муайян намудани филми навбатӣ зери экранҳои шумост. то дидори баъдӣ муваффақ бошед.